салом дӯструякони азизи ман. Инак барномаи вақти хонишро оғоз мекунем. Чун ҳамешагӣ дар барномаи мо Лолаҷон салом холаҷон. салом ва Азизҷон салом холаҷон. ҳамроҳӣ мекунанд. салом бачаҳо. ман мебинам ки дар ин ҷо ин қадар расмҳои рангинро шумо тасвир кардаед. бале бале. хуб мебинем кани инро шинохтед? инро кӣ кашидааст? ман офарин азизҷон, офарин. холаҷон, лаббай. агар дар поёнаш номашро наменавишт, ман намедонистам ки ин саргал аст. ана акнун фаҳмидӣ ки ин расми тасвир кардаи азизҷон саргала ном дорад. хайр шуд. ман рассом нестам, лекин машқ карда истодам. кани холаҷон расмҳои тасвир кардаи Лолаҷонро нишон диҳед? ана бениҳоят расми хеле зебо ва рангин. бубинед бачаҳо, дар ин ҷо оҳубара бо дӯсташ Далер тасвир шудааст. офарин Лолаҷон, офарин, бениҳоят зебо тасвир кардаед. холаҷон, ана инашро бинед? кани бубинем, инаш чӣ бошад? холаҷон, ана инро бародарам тасвир кардааст. хоҳиш кард ки ба барнома барам. офарин, бениҳоят расми зебо тасвир кардааст. ба ӯ ташаккури моро ҳатман бирасон. хуб шудааст холаҷон. холаҷон, лаббай. давоми ҳикояро мехонем? албатта мехонем, аммо аввал шумо бояд ба хотир оред ки дар қисми аввал бо оҳубара чӣ воқеа рух дода буд? кани кӣ мегӯяд? ман холаҷон. гӯш мекунам Лолаҷон. оҳубараро бобо ёфта ба хонааш мебарад. ӯро духтури ҳайвонот амаки Иброҳим муоина мекунад. пояш лат хӯрда буд. захмашро дору карда сиҳат мекунад. офарин Лолаҷон, дуруст. холаҷон, лаббай. ан оҳубара бо далеру ҷураҳояш бо забони одамӣ гап зад. гуфт ки онҳоро ба саёҳат мебарад. рӯзи ҷумъа чун ваъдааш бачаҳоро ба саёҳат ба кӯҳҳои Аличур бурда бо гӯсфандони Марко Поло онҳоро шинос кард. офарин бачаҳо, мебинам ки шумо бо диққат гӯш кардед ва он нақли якуми мо дар хотиратон мондааст. пеш аз хондани давоми ҳикоя мо боз бо калимаҳои нав шинос мешавем. биёед шинос мешавем. пармашох номи бузи кӯҳӣ ки шохҳояш ба парма монанд аст. харсангҳо сангҳои калоне ки дар кӯҳҳо бисьёр вомехӯранд. бузғола бузичаи буз. туъмаи гург хӯроки гург. касногузар ҷойҳое ки гузаштани одамон имконнопазир аст. уриал номи як намуд бузе ки дар кӯҳҳои Помир вомехӯрад. бузи шарқӣ ҳам мегӯянд. маънои уриал аз калимаи лотинӣ шарқӣ мебошад. биёед давоми ҳикояро мехонем ва мефаҳмем ки баҳси онҳо бо чӣ анҷом меёбад. биёед холаҷон. маро як савол ором намегузошт. бачаҳо, барои чӣ ин зоти гӯсфандонро Марко Поло номидаанд? чаро ба онҳо номи ба мову маҳаллаи мо хос намонданд? пагоҳ ба китобхона меравему ҷавоби ин саволро меёбем, гуфтам ман. дӯстонам розӣ шуданд. ману оҳубара онҳоро гусел кардем. рӯзи дигар Самиру Ситора маро дар назди китобхона интизор буданд. Назару Лутфия кор доштаанд, омада натавонистанд. Самир бо интернет кор карданро медонист. бинобар ин аз бахши электронии китобхона истифода намудем. чун савол додем ки Марко Поло кист, баъди чанд сония ҷавоби саволи мо пайдо шуд. Марко Поло дар асри 13 дар Италия таваллуд шуда, дар шаҳри Венетсия зиндагӣ кардааст. вай тоҷир будааст. вақте ки аз ин мавзеъ мегузарад, рамаи гӯсфандони кӯҳиро мебинад ва онҳоро ба ҷаҳониён муаррифӣ мекунад. ҳатто расми онҳоро ҳам мекашад. чун дар бораи ин зоти гӯсфандон бори нахуст Марко Поло маълумот додааст, ин намуди гӯсфандонро ба номи ӯ Марко Поло номгузорӣ кардаанд. дар давоми 8 аср, яъне 800 сол, ин зоти гӯсфандон бо номи Марко Поло дар дунё машҳур шудааст.
солҳои охир сайёҳони зиёд аз тамоми гӯшаю канори дунё барои тамошои гӯсфандони Марко Поло ба Бадахшон меоянд. барои ҳифзу парвариши ин зоти гӯсфандон мамнунгоҳҳо ташкил карда шудааст. дар шароити ҳозира ҳифзу парвариши онҳоро мамнунгоҳҳо ба уҳда гирифтаанд. инчунин дар бораи гӯсфандони Марко Поло баъзе маълумотҳои дигарро низ дастрас намудем. макони асосии зисти гӯсфандони Марко Поло ноҳияи Мурғоб буда, мардуми қирғиз онҳоро архар, гӯсфанди кӯҳӣ меномиданд. байни мардуми шуғнон ва рӯшон он бо номи мешак, гӯсфанд машҳур аст. баландии қади қучқор ва гӯсфанди Марко Поло то 110-115 сантиметр буда, вазнаш то 140-150 кило мешудааст. қучқорҳо нисбат ба ҷинсҳои модина калонтар ҳастанд. дарозии шохҳояшон ба ҳисоби миёна то ба 130 сантиметр мерасад. мавзеи панҳшавии ин гӯсфандон минтақаҳои кӯҳии Тоҷикистон, Афғонистон, Хитой ва Покистон мебошад. шикори ин намуд гӯсфанди кӯҳӣ ман аст. мамнунгоҳи Зоркул ва парваришгоҳи Помир онҳоро таҳти назорат ва ҳимояи худ гирифтаанд. мо аз ҷавоби ёфтаамон қаноатманд будем. ману дӯстам якҷоя ба хонаи мо омадем. оҳубара хобида буд. мо вайро нороҳат накардем ва аз пайи кори худ шудем. рӯзҳо пайи ҳам гузаштаанд. рӯзи деринтизор фаро расид. мо даст ба даст гирди оҳубара давра гирифта чашмонамонро пӯшидем. чашм кушода худро дар як дараи зебоманзар дидем. дара харсангҳои зиёд дошт. аз сурохи харсангҳо рустаниҳои буттагӣ рӯида буданд. хониши мурғакон ба капкони дарӣ ба ин зебоӣ шукӯҳи дигар мебахшид. аз байни дара руди пуртуғён ба сӯи водӣ ҷорӣ буд. мо мафтуни табиати зебои ин мавзеъ шуда будем. як лаҳза фаромӯш кардем ки ин ҷо ба чӣ кор омадем. садои оҳубара моро ба худ овард. ҳо ба он ҷо нигоҳ кунед, дар он ҷо галаи бузҳои пармашох мечаранд. ҳозир оҳиста оҳиста ва хеле боэҳтиёт наздиктар меравем. оҳубара пешпешу мо аз қафои вай эҳтиёткорона равон шудем. чун ба онҳо наздик расидем, оҳубара гуфт: шумо маро дар ҳамин ҷо мунтазир бошед. ман пеши саргалаи онҳо меравам. агар вай иҷозат бидиҳад, шуморо ба он ҷо мебарам. оҳубара ба онҳо салом гуфту ба саргала мақсади омаданро баён кард. саргалаи бузҳои пармашох ҳам аввал оҳубараро сарзаниш кард, чунки онҳо низ аз одамон метарсиданд. вале чун фаҳмид ки мо ягон нияти бад надорем, розӣ шуд. онҳо мушкилие доштанд ва аз уҳдаи ҳалли он баромада наметавонистанд. вақте ки оҳубара аз мушкилии онҳо огоҳ шуд, гуфт: шояд дӯстони ман ба шумо ёрӣ расонда тавонанд. хуб бирав, дӯстонатро биёр, розӣ шуд саргала. оҳубара назди бачаҳо баргашт. бачаҳо, меравем, ба онҳо ёрии шумо дар кор аст. чӣ гап шудааст? пурсидам ман. шохи як буз дар байни ду санг дар мондааст. бузғолааш ҳам нест. агар вайро озод накунем, тӯъмаи гургон мешавем. мо аз паси оҳубара шитобон пеши бузҳои пармашох омадем. онҳо аз тақдири ҳамҷинсашон дар изтироб бо ҳаяҷон буданд. ситораю лутфияро назди бузҳо мондему ману Самиру Назар ба сӯи бузи дармонда давидем. то ба пеши вай баромадан роҳ душвор буд. бузҳо бештар дар ҷойҳои касногузар мечаранд. мо бо ёрии ҳамдигар то пеши бузи гирифтор расидем. дар гирду атроф алаф хеле бисёр буд. баландияшон то миён мерасид. наход барои алаф вай ба ин бало гирифтор шуда бошад. ман болои санг баромадам. аз он ҷо ба сурохи байни ду санг даромада шохи бузро раҳо кардан осонтар буд. вақте ки ба сурохи байни ду санг даромадам, бузғолаашро дидам. вай болои санг баромада ба он ҷо афтидааст ва дигар баромада натавонистааст. маълум шуд ки очабуз барои халосии бузғолааш сар ба он сурохӣ бурдааст ва дар он ҷо дармондааст. ман бузғоларо ба боло бардоштам. Самир болои санг баромаду бузғоларо аз дастам гирифт. бузғола зур зада худро аз дасти Самир халос карданӣ мешуд. ҳамин замон саргала овозе бароварду бузғола ором шуд. дигар муқобилият нишон надод. аз бас ки шохи буз мисли парма аст, вай ба паҳлӯи санги нуқтес дармондааст.
назар ба ман як санги сахт дод. ман бо он санг як тарафи санги монияро зада шикастам ва бо азобе шохи бузро озод кардам. назар сари бузро бо эҳтиёт аз сурохӣ ба тарафи худ кашид. бузро озод кардем ва бузғолаашро наздаш гузоштем. намедонам бузи озодшуда ва бузғолааш то чӣ андоза хурсанд буданд, аммо мо аз кори худ хеле хурсанду қаноатманд будем. ҳеҷ бовар намекардам ки аз уҳдаи ин кори хайр мебароем. бузи пармашоху бузғолааш пешпешу мо аз қафои вай назди ғала омадем. акнун изтиробу ҳаяҷон дар онҳо ҳис карда намешуд. ҳама орому осуда буданд. оҳубара гуфт: саргала изҳори миннатдорӣ кард. шумо бисёр кори хайр кардед. якбора ду ҷонро аз марг наҷот додед. мо ҳозир дар куҷоем? пурсид Ситора аз оҳубара. мо дар яке аз дараҳои дурдасти дарвозем. бузҳои пармашох дар дараҳо ва силсилакӯҳо зиндагӣ мекунанд, вале дар фасли зимистон гоҳ-гоҳ ба қисми поёнии кӯҳсор ба ҷойҳои нисбатан ҳамвор мефуроянд, ба ҷойҳое мераванд ки барф камтар аст. ман ба бузҳои пармашох бо диққат нигоҳ кардам. онҳо хеле калонҷусса буданд. баданашон хокистаранги моил ва зардӣ буд. ранги қафаси синаашон сафеди равшан. дар қисми болоии пояҳои пеш хатҳои сиёҳ метофт. бузҳо хеле зебою бо салобат буданд. шохҳояшон пармавор тоб хӯрда аҷоибу диданӣ буданд. шохи чапаш ба тарафи рост ва росташ ба тарафи чап тоб мехӯрд. дар ин дара дарандаҳо ҳам дучор меоянд? пурсид назар аз оҳубара. саргала мегӯяд ки дар ин кӯҳу дара гургу бабри барфӣ ва хирсу шағолу рӯбо хеле зиёданд. бузҳои пармашох нисбат ба ҷонварони дигар зираку ҳушёртаранд. ин бартарият ба онҳо имконият медиҳад ки аз ҳайвоноти даранда амон ёбанд. дар фасли зимистон онҳо хеле фаъоланд. дар тобистон танҳо субҳи барвақт ё бегоҳӣ вақте ки дарандаҳо ба макони будубоши худ бармегарданд ба чаро мебароянд. имрӯз барои чӣ онҳо нисфи рӯзӣ ба чаро баромаданд? пурсид Самир. оҳубара гуфт: мегӯянд бузу бузғолаеро ки ҳозир шумо халос кардед, саҳарӣ барвақт дар сурохии санг дармонда буданд. онҳоро дар ин ҳол гузошта мо ба куҷо меравем? барои нигаҳбонияшон дар ҳамин ҷой мондем ки ҳардуяшонро ягон даранда нахӯрад. мо ба ҳамдигар маънидорона нигоҳ кардем. ҳеҷ гумон надоштем ки ҷонварон ҳам мисли одамон ба ҳамдигар чунин меҳру шафқат доранд. онҳо ин қадар ба ҳамҷинсони худ содиқу вафодор буданд ки ҷонашонро ба хатар гузошта то нимрӯзӣ дар ҳамин ҷой монданд. охир дар ин макон, дар ин вақти рӯз ҳар лаҳза ба онҳо хатари марг таҳдид мекард. лекин онҳо ҳамҷинси худро дар чунин ҳол танҳо намонданд. барои мо ин кирдори онҳо дарси адаб, дарси муҳими зиндагӣ ҳам буд. бузҳои пармашох мечариданду мо онҳоро тамошо мекардем. онҳо бештар алафҳои хушадор ва баргу пояи рустаниҳои буттагиро мехӯрданд. зимистон онҳо барои худ хӯрок меёбанд? пурсидам аз оҳубара. дар фасли зимистон алафу рустаниҳои хушкида инчунин шохҳои борики дарахтону буттаҳоро мехӯранд, ҷавоб дод вай. ногоҳ чашмам ба миёни кӯҳи муқобил афтид ки аз он ҷо ҷонваре ба поён ба тарафи мо нигоҳ мекард. ман фикр кардам ки вай саг аст. ба оҳубара гуфтам: аз миёни он кӯҳ як саг ба ин тараф нигоҳ дорад. оҳубара гуфт: он саг нест, он гурги танҳост. вай ҳозир ҳуҷум намекунад. фурсати муносиб мепояд. имконият ки пайдо шуд ба ҳуҷум мегузарад. гургҳо ҳамеша аз паси ғала мегарданд. саргала ҳам гургро диду зуд галаашро ба тарафи дигар ба сӯи кӯйҳои нуқтезу шахҳои касногузар равон кард. онҳо ба он ҷое мераванд ки пои гургу хирсу рӯбоҳ намерасад. то бегоҳ дар ин баландиҳо паноҳ бурда пас барои чаро ба поён мефуроянд. вақте ки ғала равон шуд, гург ҳам ғайб зад. мо дар лаби руд болои сабза нишаста аз қафои онҳо дергоҳ нигоҳ кардем. ростӣ тарки чунин ҷои бииштосо амри маҳол буд, вале бояд ба шаҳр, ба хонаи худ бармегаштем. мо даст ба даст гирифтем, дар гирди оҳубара давра истодему чашм пӯшидем ва дар фурсати як миҷа задан худро дар паси хонаи худ дидем.
ҳама аз ин саёҳат нисбати саёҳати пештара бештар хурсанду қаноатманд буд. оҳу бара ҳам шод буд. вай гуфт: ман аз шиносоии дӯстӣ бо шумо бисёр хурсандам. шумо дӯстони ҳақиқиед. барои ҳамин сирри худро пеши шумо кушодам. саргалаи бузҳои пармашох барои ёрию меҳрубониятон миннатдориву сипосгузорӣ кард. гуфт ки далеру дӯстонаш бисёр бачаҳои нотарсу шуҷоъ буданд. барои чӣ саргалаи пармашох далеру дӯстонашро бачаҳои нотарсу шуҷоъ гуфт? ой, канӣ ки ба ин саволи ман ҷавоб медиҳад? барои он ки далер ҳамроҳи ҷураҳояш бузу бузғолаҳоро наҷот доданд. далер ва ҷураҳояш аз шохҳои касногузар натарсиданд. бо иродаи қавӣ ба ҳайвонҳо кӯмак карданд. офарин лолаҷон, офарин. азизҷон, лабай, агар ту ба ҷои далер мебудӣ чӣ кор мекардӣ? ман агар ба ҷои далер мебудам, ҳатман кӯмак мекардам. агар бузу бузғоларо наҷот надиҳам, гургҳо онҳоро хӯрданаш мумкин. бале лолаҷон, лабай, азиз, лабай, ба шумо ҳикояи саёҳати ҳадияча писанд омад? бале, ман ҳатто тасаввур кардам ки ба ҷои далер ҳастам. лола бошад ба ҷои ситора. ҳаминаш шавқовартар аст ки барачаи ман аллоча ҳам бо забони одамӣ гап мезада бошад. холаҷон, барои ин ҳар як садову овози барачаро гӯш кардан дар кор. азизҷон, баъд мефаҳмӣ ки аллоча чӣ хел балоча аст. аллоча балоча. бале бале, лолаҷон дуруст мегӯяд. аммо ин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. давоми саёҳат дар барномаи дигар. хайр бачаҳои азиз, то барномаи оянда. хайр бачаҳо.